ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар видеонавори имрӯза 15 та мошинҳои фурӯшиян, тракторам ҳаст, беҳтарин мошинҳои арзони қимат ҳама намуд ҳаст. бародаро ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои пешравии канали мо ҳам як дона лайка биҷиқеву дар комментария фикрҳои худтона нависед чӣ хеле мошин маъқултонай мо пешкаш мо иншаалло мекунем. бародаро, курси имрӯза дар рӯи экран барои дастгиритон ҳазор раҳмат. худо ҳаматон нигаҳдор боша. ҳатман видеонавори моро то охир тамошо кунед. Якум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry соли баромадаш 2008 солай, сӯзишворӣ бензинай, кузов седанай, объем мотор 2.4, коробка передачи автоматай. Мошин вагони мошина алиш намешава, фақат фурӯхта мега мешава. Нархша 98000 сомонӣ мега ки мега бо савдоран мешидааст. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошинча навай мега ягон камбудӣ надора, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. то соати 21:00 соати 9 бегаҳа шумо метавонед занг занед ба рақамҳои болои экран буда 61-63 рақамҳо. касони харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумои занг занед, бештар маълумотро пурсед. Дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Zafira соли баромадаш 2006 солай, сӯзишвории бензинай, кузов караванай, объем мотори 1.8, коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ки нархша мега 6000 сомонӣ бо савдоран мешидааст. аз 6000 сомонӣ бо савдо мешавад. ҳуҷҷат дорад, ҳама ягон камбудӣ надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин 6000 сомонӣ. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат да алоқа бошед, бо савдоран мешидааст. Сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz S-Class соли баромадаш 1999 солай, сӯзишворӣ бензин газай, кузов седанай, объем мотор 2, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 баллони нав, пачка, мотораш, коробкаш, хадавой ҳамаш садай бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа. нархша 82000 сомонӣ мега ки мега бо савдо карда мешавад. ина бародаро 82000 сомон, коробка автомат. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоай марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нархи мошин 82000 сомонӣ гуфтем. мошин 4 баллони навам доштааст. марҳамат занг занед бародаро. Чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Хайс соли баромадаш 1991 солай, сӯзишворӣ бензин газай, кузов караванай бародаро, объем мотор 2.5, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа. нархша 45500 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ина бародаро, мошинчаро хитон бинед. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошинча ягон камбудӣ мега надора, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra соли баромадаш 2006 солай, сӯзишвории бензини холиай, кузов купеай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин вагонияй, камбудӣ надора, расход надора, қатъи ҳамаш қатъи номераш фурӯхта мешавад, бо болошам рис мешидааст, ҳуй мешидааст бародаро. беҳад опелчаи хубайна хитон бинед. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа. нархша 70000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо мошинчаро айдаст натиҳед. мошинчаи хубай. марҳамат занг занед. Шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F соли баромадаш 1997 сол, сӯзишворӣ бензин газай бародаро, кузов хачибегай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. солаш 97ай. кондитсионер кор мекуна мега 6 моҳ ҳуҷҷат дора. ина бародаро, 6 моҳига ҳуҷҷат дорад. нархи мошин 35000 сомоние ки бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа. марҳамат, касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B соли баромадаш
997 солаи сӯзишворӣ бензин газай кузов седанаи объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа. Нархаш 31000 сомоние ки бо савдо карда мешавад бародаро. Мошин сафедай, мошин хубай, мега ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоай, марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нархаш 31000 сомонияй. газ бензинай бародаро. ина мошинча, ина моторша хутон бинед. касоне харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 соли баромадаш 2005 солаи сӯзишворӣ бензини холияй кузов седанаи объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар шаҳри Бобоҷон Ғафуров. ягон мега камбудӣ надорам, мошинча хубай. нархша 23000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумоай, бештар маълумот нашод документ нашод хадавой аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин мега хароши ягон состоянии хубай. марҳамат касоне харидори занг занед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. нуҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G соли баромадаш 1998 солаи сӯзишворӣ бензин газай кузов хачибегай объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархша 35000 сомонӣ мега. бо савдоран мешидааст бародаро. ҳуҷҷат ҳамаи чӣ ба фикрам дорад. ин рақамҳо дар рӯи экран хай занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нархаш 35000 сомоние бо савдоран мешидааст. касоне харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумоай. марҳамат. даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A соли баромадаш 1994 солаи бародаро сӯзишворӣ бензин газай кузов седанаи объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. мошин зурай мега, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархша 26000 сомонӣ мега, бо савдо мега мешавад. ина мошина балоноша хутон бинед. нархаш 26000 сомонияй. марҳамат касони харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нархи мошин 26000 сомонӣ. ёздаҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2109 соли баромадаш 1994 солаи сӯзишворӣ бензин газай бародаро кузов седана объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. соҳиби мошин мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Айнӣ. нархаш 10000 сомоние ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумоай, марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошинча мега ягон камбудӣ надорад, фақат мегири ҳай мекунед. ин мошинчаро хутон бинед. 2109. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ. ина бародаро, ин мошина ростига номша наёфтам чияй. дизелнияй, сӯзишворӣ дизелнияй кузов караванай бародаро объем мотори 1.9 коробка передачи автоматай. мошин вагонияй, мотор 1.9 дизел турбо, коробка автомат, кондитсионер садай кор мекунад. седан, ягон айб надора меган. нархи 65000 сомоние ки бо савдо карда мешавад. касони харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. сездаҳум мошини фурӯшӣ. ина бародаро, трактори фурӯшӣ. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳамаш мақсад ҷифткунак, плук, пахташонак, ҳамин чизо ҳамаш қати фурӯхта мешавад. ина бародаро, ин техникаҳо чизе ҳастагам ё ҳамаш қати фурӯхта мешавад. ин трактор қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша 130000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки трактор харе, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумоай 5444 занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. мо трактор хубай мега, ягон камбудӣ надора. чордаҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi соли баромадаш 1994 солаи сӯзишворӣ бензин газай кузов седанаи объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ.
нархша 17500 сум мега ки бо савдо карда мешавад. 17500 сомони нархаш. газ бензине. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин Nexi дастрас кунед. Nexi хубе мега, ина бихтон бинед. 15 мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz S-Class. соли баромадаш 2000 солаи сӯзишворӣ бензин газай. кузов седанай, объём мотор 2 бародаро, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мақсад созай мега, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 55000 сомонӣ мега ки бо мега савдо карда мешавад. касони харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. бародаро барои ҳамаи дастгиритон ҳазор раҳмат. худованд ҳаматан нигаҳдор боша. чизе дар шумо маъқул дар комментария бинависед.